Ака, я чӣ пурсам? Ҳамин одам чӣ корай? Киҷои меро қатишоги душа ҳама уважат чӣ мекунам одамо. Якай, номуш Саид, гарени сағираи зурай. Ҳамаи ҷанга якм ҳамин мерава. Ягонро адбор мешава, мерай пешаш, корта ҳал мекуна. Ҳамин районам нигоҳ мекуна кам-кам. Исматия шаян ака. Сағираи гарения. Оли зала буд кинем қатъи шиносӣ мекуна. Ягон ҷангра бошид корта буд мекуна. Сарк. Snap back to reality. Oh, there goes gravity. Oh, there goes gravity. Choke. He's so mad, but he won't give up. Daddies, he know he won't have it. Омадам. Салом алейкум. Чия ҳола? Бачаҳои кӯчаи боло қатъи ҷанг шидам ака. Зурум нарасид ака, пеши худат омам. Заданад ё задӣ? Заданам ака. Ҳеҷ гап надора. Мардбача ба задан калон меша. Шумо диққати ман намерин ака ва ё мара задан. Додарҷон, мо 20 сол кӯча гуфтему давидем. Ҷанг гуфтему давидем. Авҳоли мара бину, авҳоли ҳамсолаи мара бӣ. Ма дар киҷояму, ҳамсолаи ма дар киҷоям. Ҳар коре ки мо мекардем дар сояи падар буд. баъди рафтани падар фаҳмидем ки ма ҳеҷ каем. Трам айқафои зиндагӣ чав. Додар кӯча дуруғай. ба умеди кӯча наша. зур ӯяе ки дар хонашон ягон камбудӣ надорам. бия пиёла чойот кунам. Раҳмат ака. худованд нигаҳбон аст. منم و راه منم و مقصد منم و باد منم و مشعل منم و خاک منم و نبزم ولی من اگه تو نباشی منم و سن تو در خونه برا گوشبم بمیره بریزه عشق زر نوشته میرم تو مشت بگیره تک دسته ایران و شونم تو بمیرم